Так, хеле шида буд видео мо создавать накарда будум, а ҳисоби ки вақтам набуд ва истифодабари интернетам камака қиинтарак шид ва хутун аҳамият дода ки чё-то последнее время вақтҳои мо шуморам хеле дер мерафтест ё ки тези бад рафтест. Бо ягон видеочаи нахс нормални мекунам бута ки худам медониста бошам дар бораи ҳама чизо оне ки хеле старатся кардестам да ягон чизи нава ёд бигирем. ҳал кардани проблема ям як илми калон ва боз кор кунем. Медони любой секрети пешравӣ кор ва бозам кор баъди корам ва боз кор. Бизнес идея дар бораи чихема дар шаҳри Норак ва дигар ноҳияи тобеи марказ раҳбара бизнес планора придумат кардам. 5 бизнес идеяе ки нормални доход биёвем и независима ай ойлик шавем. Ва барои ҳамаи шумо бояд чикор кунем? Қадам ба қадам видеои мара тамошо кунем. Так, якум ма фикр мекунем ки яке ай перспективни бизнесҳое ки дани момент дар худмон развиватса кардеста и сфераи IT мебоша, продажаи электрокнига, умни чизи, смарт телефонҳо плюс гадҷетҳо плюс запчас аксессуарҳои телефонҳо мебоша. Чхеле ки ман медонам ва шумо медонем ва ҳама медона техника мебоша. То аппарате ки ман дан момент запис кардестам ирам тоже дар сфераи техника дохил карда меша ва ҳамин чизҳо устройствое ҳастае ки мо шумора коннекшни мора пайвастшаи мора бозан зиёдтар мекунад ва аз ҳамин сабаб потребность дар ин чизҳо ҳаст ва буд ва мемонад. Як 10 сол 15 сол пеш бисёр одамо нав смартфонҳои телефонҳои нав баромадагӣ буд. Бисёри ай Китай, ай Дубай, ай дигар ҷо 2, 3, 4 дона оварда фурӯхтан мегирифтанд. Ба оҳиста ҳамин чиз зиёдтар шуд ва калонтар шуд. Ози конкуренсия дар бозор бисёри бад калони бадай ва фикр мекунем ки ин маъно надорад ки шумо яъне шумо тамошобинои азиз наметавонед дар ин соҳа кор кардан. Ҳатман шуморо метавонед агар хоҳе ки дар ҳамин соҳа болимени подробности муайян дошта боше ҳатман дар личкаи ман дар инстаграм нависед. Ман дальнейши ман шуморо метавонам фаҳмонам чӣ хе барои сар кардани ҳамин кор у қадарам пули калон дар кор неста. Шумо прямо айхона шишта метавонед кор карда ё ки ба он телефонтон метавонед телефонтона гирифта кора сар кунед. Барои чӣ кор кардан дар кора истифодабари инстаграм ва истифодабари сайтҳое ки барои продажаи ҳар гуна товарҳо машғула истифода мебарем. Якум сайти ки популярия мода Somon TG мегире. Шумо медоред Somon TG агар ҳеҷ чӣ бадам надонед просто уҷада мебинед ки чӣ телефон фурӯхтаестай и як телефони ҳамун одама менависе. Масалан айфон боша айфонам менависе ва нарша дар бараш менависе я дафтарчара мегире менависе. Баъд дим касане баъд сем каса ва чорум панҷум шаш нафара нарша мегире. баъде ки гирифте я нархи муайян қатъи якумиш арзони ҳамуро мехаре бо обрата мегире вкладывать мекунед дар сайт и бо перепродават мекунед. Лекин бояд шумо бояд бидонед пеш аз ҳама кадом товар бисёри бад продажаи соз дора и плюс кадом товар метавонад ки тез фурӯхта шава баъд шумо зарар накунед ва ҳамин хел кора сар мекунед. ё ки метавонед сар кунед ай хориҷа метавонед ай дигар давлатҳо бре заказ кунед ай Китай бор заказ кунед 3 дона ё ки ай Дубай ё ай Москва ё ай дигар ҷо бора заказ мекунед упаковка хушрӯ мекунед и метавонед дар сайтҳо бимонед буфурӯшед. Бениҳоят осона ва дигар яке ай бизнеси бисёр популярни шудагия и бизнес барои продажаи спортивни чизо. Доское ҳастае ку хеле мепартоянд бозӣ мекунанд нарди меган як хело ҳар хело як хело нарди меган як хело намедонам дигар чӣ меган. Спрос дани момент барои вай бениҳоят бисёр шудагия барое ки бисёр одамо дар хона шудагиянд стресс дағалдагиянд ва ҳамин стресса мехоҳанд ба бозӣ буроранд. ё ки не коврикҳое ки ҳастанд барои спорт истифода мебаранд тоже ваям бениҳоят популярни шудааст ваям шумо. Сеюм яке аз трендҳои бениҳоят машҳур ва фикр мекунем ки шумо дар маъқул мешава и бизнес дар фурӯхтани маскои необични. Как раз ози маскои бисёр шудагия ва ин рӯза ман як маскаи необична ёфтам ози як дақиқа. Ин ҳам хеле маскора шумо просто мегиред ҳам хел мехаре и станока мебиёре ё ки просто иҷада мечаспоне бренди хитона ё навиштаҷоатҳои хитона и метавони ҳам хел маскора 1 сомон 2 сомон 3 сомон зиёдтар фурӯхта ё 5 сомон максимум.
این کار به نیت پاپولارنه فکر میکنم که کمی که این کار سر میکنه حتما سزونش ده یعنی این چی مرجع سوز میتونه کار کنه. چهارم بیزنس پلان باشد ای درباره فود ترک. اگر کسی که فهمیده باشد در این مومنت بسیار آدمایی که هستن барбер шоп барои ки любое время и трендиш аз байн намера ва касе ки мехоҳад ки ягон бекор намона ҳатман метавона ки барои ки мӯи сар ҳамеша дароз меша и шумо любое вақт метавоне ки любое клиентон агар кортон ба сифат боша метавоне ки клиентои худтона пайдо кунед. Пеши ягон популярни барбер да мере ёд мегире и уқа расходи зиёдӣ ҳам надора и расходотона расход мекунем баъд ососа доходотон омадан мегирам. خب سعی گابی نمی خیبت برادرای عزیز و تماشابینان عزیز همین قدر معلوماتی که من پیشنهاد کردم فکر میکنم که برای فایده شما میشه. قطعی شما بودم شرخان یک جان تشکر رحمت.